علیکم بکونی подписчикон обуначиёни муҳтарам бовар кунед як се рӯз пеш як туй иштирок кардем. бовар кунед ин қадар гизалаги аруса ва ба ғайрати аруса бовар ки бори якум дидум. баъд аз камака кашмакашиҳо ягона бародаре ки мехост рақс куна барои ҳамин туй ки сахт омода дида буд, бовар кунед гиря қати рақс кард. беҳтараш наворо тамошо мекунед. баъдан бародаро баъд аз ин туй тамом шудани кашмакашиҳо, баъд аз ин рақс бо хуни ҷигар аяҷо садо кардан ки скори файро гӯёри таъҷили тиббӣ. саросема шидем, мумкин ягон рақам хато кардем. бовар ки як скори омад, ин ғайриимкон, ғайриоддӣ. беҳтараш наворо мебинем.